Меоем, бародарон ва хоҳарони азиз, ба сари суолҳое, ки ба мо ирсол шудааст. Ман дар гирди онҳо барои шумо ҷавоб мегардонам. Суол омадааст. Пештар ҳозир ман гуфта гузарам, ки бисёри суолҳое ҳастанд, ки ба ҳамаи инҳо мо мақсад ҷавоб гуфтан барои инҳо вақт дар коре, яъне намешавад, ки яки якбора 100-200 саволе ки меояд, ман яки якбора дар давоми 40 дақиқа ё 30 дақиқа инҳоро барои шумо ҷавоб гардонам. Ҳозир ба миқдори ҳамон вақте ки ман қуввати ҳамонро гап заданша дорум ё қуввати нишастани ин қадар вақта дорум, чанд саволе ки дар ин ҷо ҷой мешавад, ман барои шумо ҷавоб мегӯям ва боз дар давом, Аллоҳи меҳрубон агар вақтҳоро фароҳам биёрад ва Аллоҳи меҳрубон агар имконият битаҳад, боз ҷавоби саволҳое ки ҳаст инҷода, ман барои шумо навбат ба навбат ҷавоб мегардонам. Инҷа якум саволе ки омадааст, нависондааст: «Бобои Ҳоҷи Мирзо, шавҳари ман мардуми курд ҳаст, аз мардуми Курдистон ҳаст, мазҳабаш шофиӣ ҳаст. Инҳо суннат намехонанд, фақат фарз мехонанд. Оё ин дуруст аст?» Аслан, хоҳарову бародарои азиз, хо шофиӣ бошад, хо моликӣ бошад, хо ҳанафӣ бошад, хо ҳамбалӣ бошад, хулас, аҳли суннати валҷамоа барои чӣ мегӯем? Барои хотири он мегӯем, ки аҳли суннат яъне пайравӣ аз ояти Қуръон ва аз ҳадисҳои паямбари нозанинмон мекунанд. Дар ягон мазҳаб наомадааст, ки шумо суннатҳое ки аз паямбар собит аст, шумо бояд тарк созед. Дар ягон ҳадис наомадааст, ки он суннатҳоеро ки аз паямбармон собит шудааст, шумо онҳоро тарк созед. Ҳадисе дорем аз паямбар, мега: «Куллу уммати ядхулуна алҷанната илла ман або». Ҳамаи уммати ман дохили ҷаннат мешаванд, магар нафарҳое ҳастанд, ки худ хоҳиши ҷаннат рафтан надоранд. Бародари азиз, инсон тааҷҷуб мекунад, ки чӣ хел ҷои роҳат, чӣ хел як ҷаннати зебора инсон нахоҳад, ки дар ҳамон дохил шавад. Паямбар сал салам пурсиданд: «Киҳо ҳастанд?» «Қила ва ман яъбо?» Кӣ ҳастанд он бесаодатҳое, ки роҳати илоҳиро намехоҳанд, дидори Аллоҳро намехоҳанд, аз кайфияту аз тамоми хубиҳои ҷаннат истифода баранд? Ҳазрат чӣ ҷавоб дод? «Ман атоани дахала алҷанна ва ман асони фақат або». Касе ки аз суннати ман пайравӣ мекунад, касе ки аз суннати ман албатта канор намеравад, ин, гуфт, дохили ҷаннат мешавад ва ҳар касе ки аз суннати ман рӯй мегардонад, ҳар касе ки аз суннатҳои маро адо намекунад, инҳо нафарҳое ҳастанд, ки аз ҷаннат маҳруманд. Аллоҳи меҳрубон дар Қуръон хабар метиҳад, ки «Лақад кана лакум фи расулиллоҳи усватун ҳасана». Ҳаёти паямбар бояд улгӯи мо бошад, яъне мо бояд зиндагира аз ҳаёти паямбар омӯзем. Мақсад, вай чӣ гуна дар маҳфил менишаст, чӣ гуна тарзи таомхӯрӣ дошт, чӣ гуна либоспӯшӣ дошт, чӣ гуна фарзанддорӣ дошт, чӣ гуна зандорӣ дошт ва чӣ гуна ибодат дошт. Бояд аз ибодатҳоша мо, бародарои азиз, пайравӣ кунем. Зин лиҳоз, он нафаре ки хоҳ шофиӣ бошад, хоҳ ҳар мазҳабе ки бошад, вақте вай тарки суннат мекунад, алалхусус суннатҳое ки дар як рӯз, ки суннатҳои равотиб мегӯем, суннатҳои муаккада мегӯем, ки мо ду хел суннат дорем: суннатҳои муаккада дорем ва суннатҳои ғайри муаккада дорем, ки суннатҳои муаккадаш ҳамин 12 ракъате ки дар як шабонарӯз аст ва ҳашт ракъати суннате ки дар рӯзҳои ҷумъа чор ракат пеш аз фарз мехондем ва чор ракат баъд аз ӯ мехондем. Инҳо суннатҳои муаккадаанд, инҳо суннатҳои таъкид шудаанд. Ба ин хотир инҳоро касе тарк месозад. Инҷа азизои Худо, уламои мо, ҳадисҳои пайғамбар мегӯяд, ӯ нафар аз зумраи одамои гунаҳгор аст. Шумо бинед, дар инҷа ҳадисеро ман барои шумо хонум, бародарои азиз, ан умми лмуъминин Умми Ҳабиба Рамлата бинти Аби Суфён, яке аз модарои мо шумо, яке аз хонумҳои пайғамбармон, разияллоҳу анҳумо, قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، мега аз пайғамбари Худо шунидум: ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى كل يوم 12 ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة أو إلا بني له بيت في الجنة. رواه مسلم. Модармон Умми Ҳабиба гуфт, ки аз пайғамбари Худо шунидам, ки ҳазрат мегуфтанд, ки кадом бандаи Худо агар гузорад 12 ракъатеро, 12 ракъатуш ҳамин 12 суннате, ки дар як шабонарӯз дорем, мо 2 ракат дар бомдод дорем, 6 ракат дар пешин дорем, 2 ракат дар намози шом дорем ва 2 ракат дар намози ишо дорем ё хуфтан дорем. Ҳар касе ки инҳоро адо кунад, Худои меҳрубон барои ӯ хонае дар ҷаннат месозад. Бародарои азиз ва гиромӣ, бин ин фазла бинен, ин баракота бубинен, ин хайра бубинен. Инсоне ки агар худша аз ин неъмат, худша аз ин башорат, аз ин ваъда вақте ки дур мегирад, оё чӣ гуна, бародари азиз, мо ӯра бигем динаш дини қавӣ аст? Чӣ гуна бигем ира ақида бисёр ақидаи мустаҳкам аст? Аз ин лиҳоз нафарҳое, ки албатта пойбанди ин суннатанд, хуш ба ҳолшон, ки инҷада ваъдаҳое дар гирди инҳо омадааст, ки нафарҳое, ки пойбанди ин суннат бошанд. Ҳатто бибинен, бисёр аз муҳиббои суннат дорем, ки ин 12 раката мехонанд. Ба ғайри ин боз суннатҳои ғайри муаккада дорем, мисли намозҳои таҳаҷҷуд, мисли шукри вузӯ, мисли таҳияи масҷид, мисли намози зуҳо, мисли намози ишроқ, мисли намози тасбеҳ, мисли намози истихора ва дигар дигар намозҳое, ки инҳо ғайри муаккада ҳастанд, вале бандагони Худо инҳошам адо мекунанд. Ба хотире ки, бародарои азиз, ман ҳадисе дар инҷа ҳаст, дигар зарур нест, ки ман матни вая ба шумо хонум. Мега, рӯзи қиёмат вақте ки мора намозҳои фарзмона Худои меҳрубон мебинад, ки камбуд дар намозҳои фарзи мо ҳаст, нуқсон дар намозҳои фарзи мо ҳаст, барои комил кардани намозҳои фарзи мо Аллоҳи меҳрубон мепурсидад аз малоикаҳош: ку бубинен, намози ғайри фарз дорад ё на, то мо дар ивази ҳамин намозҳои фарзаш ҷуброн кунем. Мисли тоҷикои мо поргӣ мегӯянд, поргӣ кунем, то ки мақсад намози фарзи и комил шавад. Комил шудани фарзи мо аз рӯи хондани намозҳои суннати мо аст. Барои ҳамин дар нахондани инҳо, бародарои азиз, мо гунаҳгор мешем. Ҳатто ман дар инҷа аз дар мавсуаи фиқӣ, ҳатто бинед, аз дидгоҳи уламои чаҳор мазҳаб чӣ мегӯянд? Мегӯянд, ки أما السنن التي لها وقت معين وتسمى السنة الراتبة المؤكدة التي تطلب كل يوم، суннатҳое, ки гузоридани онро шореъ, шариат муайян кардааст, муқаррар кардааст ва ҳар рӯз, мега, гузарониданашо матлуб мебошад, ина суннати муаккада мегӯянд, ки ҳатман ин суннатҳое, ки дар инҷо омадааст, аз Ибни Умар ривоят мешавад, ки ҳадиси муттафақун алай аст. Мега: صليت مع رسول الله, бо ҳамроҳи пайғамбар чӣ хондум? ركعتين قبل الظهر, 2 ракат суннат пеш аз фарзи пешин хондум, وركعتين بعدها, бубинед, боз 2 ракати дигар баъди ӯ хондум, وركعتين بعد الجمعة, баъди ҷумъа хондум, وركعتين بعد المغرب. Боз дигар тарзи мисол бинои ӯ омадааст инҷо аз ҳазрати Оишаи модармон, ки пайғамбар чӣ хел мехонд. Мақсад, мегӯяд: أربعا قبل الظهر وركعتين بعد الظهر, 4 ракат пеш аз фарз мехондем ва 2 ракат баъди бо фарзи пешин мехондем, ракъатайни баъд алмағриб, 2 ракат баъди ишо мехондем, ракъатайни баъд алишо, 2 ракат баъд аз хуфтан мехондем ва ракъатайни қабл алфаҷр ва 2 ракат пеш аз мақсад намози фарзи бомдод мехондем. Хулас, инҳо суннатҳое ҳастанд, ки ҳазратҳо мегӯяд, бо пайғамбари нозанин мехондем. Модармон мегӯяд, инҳоро ҳазрат адо мекарданд. Зиллиҳоз инҳоро суннатҳои ротиба мегӯянд, суннатҳои равотиб мегӯянд. Яъне дар як шабона рӯз ҳамон 12 ракате, ки ҳатто дар инҷа адади рукатҳои суннатҳои ҳамон муаккадара аз Абу Ҳанифаи Сонӣ мегӯянд, яъне Ибни Нуҷайм ҳатто меорад, ки ғайри 12 ракате, ки дар як шабона рӯз ҳаст, бо 8 суннате, ки мо дар рӯзи ҷумъа 4 ракат пеш аз фарз, 4 ракат баъди ӯ мехонем. Инҳоро аз зумраи суннатҳои муаккада мехонанд. Ҳукми суннатҳои муаккада, бародарони азиз, ҳамин аст, ки касе агар адо накунад, вая уламои дин ҳамаш мегӯянд. Ана ҳатто инҷа дар як сухани Абулҳасани Синдӣ дар боби ҳадиси Оишаи модармон меорад, ки мега вақте ҳазрати Оишаи модармон чӣ гуфт? Ман собара ало 16 ракатан. Касе ки агар, бибинед, дар инҷа калимаи мақсад собарара ба маънои побанд будан Абулҳасани Синдӣ мега, ҳамин калимаи собара ба маънои чӣ меяд? Лозама ва довама. Касе ки албатта ира бардавом мегирад, касе ки ира мақсад лозим мегирад, гуфтааст пайғамбар, гуфтааст, касе ҳамин 12 раката лозим гардонид ё бардавом кард, ҳаминҷа даба чи ҳаст? Иншоалло анамун мукофотҳоро ноил мешавад. Агар накард, бародарои азиз, инҷа ҳам гунаҳгор мешавад. Зиллиҳоз имрӯз мардума мо тарғиб накунем, ки ба нахондани суннат гунаҳгор намешавӣ. На, ин гап хато ҳаст, ин гап гапи нодуруст аст. Ҳатто дар инҷа ман нигоҳ кардам, ҳатто имом Аҳмади Ҳамбал, ҳамин азизои Худо, ҳамин бузургои Худо, ки ин қадар тамоми умр ҷоншонро дар дин сарф кардан, мегӯяд, нафареро дидем, ки агар суннатҳои пайғамбари гиромиро, ки аз пайғамбар собит шудан, адо намекунад, ӯро чӣ мегӯяд? Иннаҳу раҷулун су, дар рости ӯ шумо гумони бад дошта бошед ва бисёр марди бад аст. Вақте суннати пайғамбарро чӣ кор мекунад? Тарк месозад. Ва ин каса гуфтанд, аз зумраи эърозкунандаҳои аз суннат мешуморанд, ки яъне ин одам дар суннатҳои пайғамбар эъроз дорад, ин одам дар суннатҳои пайғамбар майл ва муҳаббат ки надорад, зинлиҳоз ира марди бад мехонанд. Инҷода, бародарои азиз ва гиромӣ, суханҳои хеле аз азизои Худо бисёр омадааст, вале фақат имрӯз ҳатто аз шайхи муосири имрӯза бигем, аз шайх Солеҳи Фавзон, ин касам дар фатовош чӣ овардааст? Гуфтааст, касое ки агар суннатҳои ротибара, суннатҳои ҳамин 12 ҳаракате ки ҳаст, инҳоро вақте тарк месозанд, гуфтааст, инҳо, гуфтааст, гунаҳгор мешаванд, зеро тарки ин суннатҳо макрӯҳ аст. Агар, гуфтааст, касе суннатҳои ҳамин ротибара бардавом тарк мекунад, назди баъзи имомони, гуфтааст, аҳли суннат аз адолат хориҷ мешавад ва гунаҳгор мегардад, зеро мега бардавом тарк кардани суннат ин аз заъфи имони ҳамун одам хабар медиҳад. Аз ин лиҳоз, хоҳари азиз, ҳар касе ки бошад набошад, вай ҳақ надорад, ки суннати пайғамбара тарк кунад ва суннатҳои пайғамбара бояд ки мо ҳамеша пуштибон бошем ва дӯст бидорем. Инҷа иншоалло суҳбат ман қатъ мекунам. Худо хоҳад, боз саволҳое ки дар пеш дорам, барои шумо иншоалло байни ҳамин як рӯз ё 2 рӯзи дигар барои шумо боз ҷавоб мегардонам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.